салом. хабарҳои муҳими радиои озодиро дар рӯзи душанбе 28 июл ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам ва пеш аз ҳама якояки шуморо тамошобинони азиз бо фарорасии иди мубораки фитр табрик мегӯем. имрӯз дар Тоҷикистон ид бо идгардаки суннатии кӯдакон шурӯъ шуд. баъдан ҳазорон нафар дар намози иди масҷиди марказии шаҳри Душанбе иштирок карданд. намози идро сохторҳои ҳифзи қонун назорат мекарданд ва дар ин рӯз ҳам аз вуруди кӯдакону наврасони намозгузор ба масҷид ҷилавгирӣ шуд. мири шаҳри Душанбе Маҳмадсаид Убайдуллоев ки ба табрики мардум омада буд, аз таҳаввулоти ахири ҷаҳони ислом ва таҳдидҳо суҳбат кард ва гуфт: در شرایط امروزه جهان معاصر محض بدگمانی نسبت شخصیت‌ها، مقامات و ساختارهای جمعیتی و دولتی سبب بنیان آمدن نزاع و فتنه‌ها گردیده، در نتیجه مردم بیگناه و حتی دولت‌های رو به انکشاف و شکست تاراج مواجه گردیدند. иди фитрро имрӯз дар дигар манотиқи ҷаҳон ҳам муфассал ҷашн гирифтанд. аз ҷумла намози калон дар масҷиди маҳаллаи хиёбони сулҳи шаҳри Маскав бо ширкати мусалмонони маҳаллӣ аз ҷумла муҳоҷирони тоҷик баргузор шуд. кумитаи марзбонии Тоҷикистон мегӯяд таи 2 рӯзи охир вазорати корҳои дохилӣ ва нерӯҳои марзбонии Тоҷикистону Қирғизистон ҷузу томи иловагии худро аз минтақаи марзии Воруху оқсой берун карданд ки баъди ҳодисаи рӯзи 10 июл ба ин ҷо ворид шуда буданд. ба иттилои сокинони маҳаллӣ феълан аз ду тараф фақат сарҳадбонҳое назорат мебаранд ки пеш аз низои ахир ин ҷо мустақар буданд. дар ҳодисаи 10 июл бар асари тирандозии марзбонони қирғиз як шаҳрванди Тоҷикистон кушта ва 7 тани дигар захмӣ шуданд. марзбонони тоҷик мегӯянд умуман аз силоҳи оташфишон истифода накардаанд. ин ҳодиса аз ҷониби комиссиони муштараки байни ҳукуматӣ таҳқиқ мешавад. Тоҷикистону Қирғизистонро 976 километр марзи муштарак муттаҳид мекунад ки аз нисф зиёди ин масоҳат аломатгузорӣ нашуда боиси сар задани низоъҳои сокинони маҳаллӣ барои дастрасӣ ба замину обу чарогоҳҳо мешавад. полис ва хадамоти оташнишонии кӯло баъди тафтишӣ пешакӣ ба хулосае омаданд ки сӯхтор дар манзили овозхони маъруф Сурайё Қосимова барқасдона рух додааст. ин сӯхтор шаби 24 ба 25 июл дар ҳавлии овозхон дар шаҳри Кӯлоб рух дод ва тақрибан 30% манзили зисти хонум Сурайёро ба коми оташ бурд. тафтиши пешакӣ мегӯяд ки ин ҳодиса як ҷинояти аз пеш тарҳрезӣ шуда буда таҳқиқи он шурӯъ шудааст. худи овозхон ва дигар аъзои хонаводааш осеб надиданд. ҳисоб шудааст ки хисороти ин сӯхтор накамтар аз 80 000 сомонӣ будааст. зимнан рӯзҳои наздик бояд 2 духтари овозхонаш Шабнам ва Фарзона аз Макка баргарданд ки он ҷо дар маросими ҳаҷи умра иштирок карданд. филми коргардони маъруфи тоҷик Бахтиёр Худойназаров дар интизори баҳр сазовори ҷоизаи асосии ҷашнвораи Васили Шукшин дар Русия шуд. ин филм ки тирамоҳи соли 2013 ба намоиш даромад дар бораи фоҷиаи зистмуҳитии баҳри Арал қисса мекунад. филм тавлиди муштараки кишварҳои Русия, Қазоқистон, Олмон, Фаронса ва Белгия будааст. солҳои охир Бахтиёр Худойназаров ба унвони як коргардони рус асосан дар Русия ва хориҷ аз он филм мебардорад, вале карьераи коргардони синаморо ӯ бо филмҳои Братан, Қош ба қош, Падари маҳтобӣ дар Тоҷикистон шурӯъ кардааст. ва барои дарёфти аксу видео ва хабарҳои бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.